салом ба ҳама. Шумо дар комментария нависед ки як видеое кунед ки ҳамин кашлокҳои Тоҷикистон дар кашлоки Payer пул бигузаронем ва дар ин видео бошад мо ай кашлоки Алиф дар кашлоки Payer пул мегузаронем. Ҳарҷа кашлокиро интихоб мекунем ва якҷа кашлокҳо бисёр ҳастанд. Поёнтар меоем, кашлоки Payer-ро меовем. Бинамуди Payer ҳастад, Payer доллар ҳастад ва евро. Ман Payer долларша интихоб мекунам. Ведите номер шота дар инҷа рақами кашлоки Payer-мона бояд бинависем. Payer кашлокмона мекушоем. Дар Payer кашлок дар баланси ма 342 рубл 90 копейка аз тарафи дасти чап угли боло рақами кашлокмона копироват мекунем. Рақами кашлокмона ки копироват кардем бо меоем дар кашлоки Алиф. Ведите номер шота дар инҷа рақами кашлокмона менависем. Сумма платеж дар инҷа бошад 15 рубл ман менависем ва шумо чанд қадар пуле ки мехоҳед бинависед. Минимал каш ай 15 рубл боло чанд қадаре метавонед бигузаронед. Далера интихоб мекунем. Мебинем ки дар баланси мо пул бошад. Ман се намуди баланс дорам. Ози балансе ки ман гузарондесам пул дорад 291 дирам. Далера интихоб мекунем. Комиссияш бошад 0%. Вообще комиссия надора ва иш беҳтарин зуд. Ҷамо данавис ки платеж выполняется. На главный размер мекунем. Кашлоки Payer-ро мекушоем. Ҳозир дар баланси ман 342 рубл 90 копейка. Як бор кашлока обновид мекунем ва дар баланси ман ҳозир шид 355 рубл 76 копейка. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.